ассалому алайкум дӯстони азиз, умедворам ки ҳамаи шумо хубу тансиҳат ҳастен. ҳамаи шуморо ба канал мо хушомадид мегӯям. нури дида тоҷи сар. имрӯза навори мо сар мешавад инам хелӣ, чун ҳарвақта дӯстони азиз кӯдакҳои садик мактаб бурда истам, то ҳозира автобуси ганҷинашон набуромадай кор. ана умардак больничный будай, намедонам чӣ касалештай. қариб 20 рӯзай нестай, хидм мебарам миёрам. мо да чанд рӯзай борон боридастай. дӯстони азиз, ба фикрам шумо дам ҳами хел, барое ки бисёр ҷоҳо борон додагиай. мо да қариб 1 ҳафта шидастай борон мезана, бовар кунед. ба зур то ҳамираи асфальт да мебуроем, ай ҳамун лои. насиб боша моҳи ноябр мерем квартира, барое ки ана ҷое ки мо мешинем бепулай, ҳаво оли хунук нестай. барои ҳамин гуфтам хайр пули ки квартира да метиём, ина хидам раҳпули када мерам мебиём. насиб боша оли ганҷина 1-2 рӯз пас автобусош корда медроя. даиҷа рафтам, ай фаберлик заказома овардам. дӯстони азиз, ана беҳад духиё аксия шидай, ҳамин каталог да. ина ҳамин духиё беҳад арзона, ё 2000 нархошон. ҳозир 709 рубл да ма харидам, фурӯшаш 999 рублай. касоне ки заказ каданен, марҳамат заказ кунен. бо ҳамин нархе ки ман мехарам, ҳамун нархе ки барои шумора ана отправить мекунам. ман болош да монда фурӯхта наметонам. рости ана касоне ки духтарои хушрӯ заказ каданен, марҳамат, ҳамин рақамҳои телефонам ҳастай, дар ҳамин каналам ҳатман занг бизанем. бо ҳамин нархи каталог ман шумо дароӣ мекунам, насиб кардагӣ боша. ва касоне ки бекорем, биен қатъи мо кор кунем. деҷа боша мо қатъи гудакор почта омада истем. закази як хоҳара кароӣ мекунем. ба иҷа мебуроем, велберис мерем, заказом омадай. ҳамамон гриппем, касал шидем. ганҷина ай мактаб қабидай омадай. маам грипп шидам, намедонам чӣ дору хӯрем. беҳад ҳаво нағз, салқинак, уқа хунук нестай. инаи хулигана овардам, хостам ганҷинаи маҳкам карда биём. бо ростӣ дачаи уҷо дига дилём нашудам ки духтарма қулф када биём. маҷбур овардамаш. иам касалай. ина иҷада велбирис ки шудашудааст пеши сбербанка мова. мо да беҳад қарибай. уиш ки мерафтем беҳад дур буд, 2 остановка буд. имрӯз рафтам ай велбирис заказома гирифтам. дӯстони азиз, ина да иҷа боша якта сока выжималка овардам. ман надоштам, ҳозирашта арзонакша гирифтам. 557 рубл будааст. ҳоли бо эксперимент карда мебинем, насиб боша. отзифҳоша хондам, беҳад ҳама таъриф кардагиай. барои ҳамин гирифтам. ман ҳамин фақат отзиф мехонам. агар ҳама таъриф куна, ягон кас негативни нанависа, мегирам ҳамун чиза. баъд барои телефони дадама якта книжка гирифтам. баъд якта чиш падарка будааст. стекло падарка буд. ана дар ҷои телефон мефурӯхтагӣ 800 рубл будааст. ай велбирис ман 298 рубл да як стекло, як чихол заказ кардам. як нағмача заказ кардам барои штатифам. штатифам аминаш хурда шида буд, намедонам хушрӯ кор намекард, намеқапид телефона. барои ҳамин як танавша заказ кардани будам, дидам ки хелиёша мефурӯхтай. баъд 100 чанд рубл да ира заказ кардам. иҷада муҳаммаҷон омада кашае ки ана цветной кашай астай. дак чӣ дидак мультфилми Маша и медведь да дидак, розовый каша мега ҳарами чида мани каша кунумаган. барои ҳамин якта ҳамин чӣ заказ кардам ранг. барои ҳамин насиб боша, оли муҳаммаҷон да розовый каша карда метием. уқа қимат набуда, 109 рубл будай. дӯстони азиз, майдаки хушрӯакай, беҳад скромниакай, маъқул шид мада. ина ҳозир ку сок мекунем, насиб боша мебинем.
даиҷа бошад дадам қати шавҳарам ана дар ҳавли мо имрӯз кор карда буданд беҳад бисёр ана сев дора ай ҳамҷа ду намуд сев овардиянд ин севора мо имрӯз реза мекунем дадам тоза шушта камара ана ина майда кубик карда реза мекунем баъд варенӣ мекунем насиб боша пага баъди варенӣ ана бо агар биёран агар компот карда мемонам барое ки себ серобай исреф нашава гуфта ҳаминора компоту варенӣ мекунем насиб боша бо джем карданиём ягон бор джем кардагӣ нестам бо блендерам надоштам я блендер заказ кардам насиб боша авай блендер ман нигоҳ дорам баъд ана джем карда мемонам барои пирог истифода мебарам севош тиршакай сер шакар карда имрӯз реза карда тар мекунем насиб боша ва пага вақт маёфтам варенӣ мекунам дӯстони азиз даиҷа боша деги 12 килояи ман пур шид то даҳанша ана шакара дохтам шав дадам кати реза кардем хайриятами дадам астай ёрдам дод барои ки мазамон нестай ана шав то саҳара чӣ кардам тар карда мондам шакар қати камтарак об шикоидак ва хай корома аввал кардам баъд ина бо ҷӯшонда истам умедворам ки бо мазза мешава муҳаммадҷон варенӣ мехӯри бачам и ҳама чира мехӯрам даиҷа боша варении моам тайёр шид дӯстони азиз ҳозир насиб боша ман банкодам мебардорам беҳад хушро омадак маззашам бо мазза я блендер заказ кардам насиб кардагӣ боша дафъи дига павидлоша мекунем да дӯстони азиз ман банкара маҳкам кардам инами қабанка шид болболиё мондагим рӯпару ина ҳами қабанка шид дига варенӣ намекунам модами басай насиб боша пага павидло мекунам компот мекунам ҳами қабанка шид вози бо дадамшон як гала себ овардаистам ина ҳами қабанка доштам банкои калон калон надорам банкои селитра дорам насиб боша ба ёда компот мекунам пага имрӯз ману ганҷина шаҳр рафтаистем ҳами хехнукай ана духтарам куртка мехара ози муза мегирам музаи резиновӣ мегираму я муза мегирам насиб боша пага мактаб мебарам духтарма бачам ҳоли касалай намерава то ҳафтаи дигара ай рӯзи душанбе мерава насиб боша ганҷина пага рӯӣ мекунам мактаб и духтари ман фақат сумкаи мара мегира ман пеш аёчама ҳавас кати мегирифтам ҳозир хушум наметиҳад сумка гирам ҳозир поликлиника мерем насиб боша ганҷина кати аввал ай больница поликлиникада прикрепит кардагиам сини шаҳрда ҳозир мерам ва я открепит мекунам насиб боша баъд жуковский районда мемонам барое ки як-ду ҳафта пас бояд ман учётда монам даиҷа мо ай поликлиника ай магазин омадем барои ганҷинаҷона ина як дунё пӯшок харидам холи рафта бо хонада абзор мекунам худо хоҳад даиҷа ҳозир пеши сбербанк омадаистем да уҷа велбрис аст велбриста я заказ мондагӣ буд ҳавая мегирам насиб иншааллоҳ бо хона мерем хела қариб як ҳафта зиёд шид ай хона берун набуромадем ҳами қабефара шидам ай хо рафтарав чӣ кардара дига намефора раҳ бигардӣ имрӯз айҷа ахирон заказ ма мегирам ана барои телефон ма чихол заказ кардагиам ба насиб кардагӣ боша рӯзе ки кӯдакои садик мактаб мебарам ҳамон рӯз худо хоҳад ана заказои калон ма мегирам барои хонара якта блендер заказ кардам ва грил тайёркунак барои шаурма заказ кардам насиб боша оли бихай бо ваёра мегирем бо навор мекунем ина поликлиникам омадем расидем лекин ҷое ки прикрепит мекунам ва открепит мекунам ва ё да больничный будиам барои ҳамин бо гаштаака хона мерем хона не магазин биё ганҷина
духтар ма курткачаш беҳад маъқул шид. Цветшам нежни якай 3150 рубл. ин куртка то қахтшай беҳад ғавси хушрӯай. рӯзакои назда пуша ба ҳовакои панҷа гирифта биёя. капшоншам беҳад маъқулум шид. муакош хушрӯ беҳад ғавси фасонай. баъд ана барои ира я почаи ғавса гирифтем. комбинзон ина як комбинзона ки дигаш гирифтем. ин 740 рубл дай. ин отдельнай. иам ғавсакай хушрӯ беҳад маъқул шид. ҳами 6,5 қариб ганҷина дарафт. даиҷа ина бо я музачаш гирифтем. музачаш 1170 рублай. ина ғавсаки хушрӯай. ҳами курткашда подсветай. ҳамира гирифтем. ина я шапкачаи ҳозир мепӯшидагӣ гирифтам. розои шапкаш тунуктарай. ина е сални ғавстарай. неки худаш шапкаи беҳад ғавси фасон дорам. хоҳарам ай россия рой кардагӣ буд. ҳолиам ҳавая медозам. соли дигаам медоза насиб боша. ина ҳозирада ина иша гирифтам. курткаш кати мепӯшонам пага. баъд я таму паскунак харидам. ростӣ ана ман истифода бурда наметонам. ха кӯшиш мекунам 560 рубл бидай. барои ёд гирифтан гирифтам. насиб боша. ҳозир ман нишон метим. ина май даҳакай. ина худо хоҳад мои муҳаммаҷона худам пас мекунам. ҳамира гирифтам. ба и зарядник доштай. баъд даиҷая шоткачаш кани муҳаммад андоз чизоша. ҳозир ягон соат пас насиб боша мои муҳаммаҷона пас мекунам. аввал аз ютуб мебинам чӣ хел пас мекунам. барое ки беҳад сартарош қиматай. гуфтам ҳамин худам агар ёд бигирам худам муоша пас кардам мегирам то калонтар шиданша.